тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали Нека. Ва алайкум ассалом. Инстаграм ма дуроен ядата вайнози сёмка кардем. Ака типа прикольня, намедонам ака дуроен. Ина дар рӯи экрани Инстаграм ма. Тамошо кунед, яке механден. Ҳамаш ба хотири шумо ине ки раҳои иҷора садқа бошам. Хай дига созен намакаса тенҷем. В общем, ҳозир мо дар қалаи Сорем нав бромадем барои мошинбозорам яде чи сёмка кардам. Намедонам дар бораи чӣ гап занам. Погода плюс 5-10 ҳам хеле. Я ду рӯз пеш барқ задеста буд, ништияк хунук буд. Саҳро -2, кстати, -2 шавона, дина ов ях карда буд. В общем, -0,99 градус хунук карда. В общем, ирӯз гарм шуд, худо ба шукр, шавам гарм шуда буд, то есть плюсовой погода буд, дига ягон чи ях накард. Ҳозир хона рафтастем, монтаж мекунем, видеоро мепартоем. Канали Некада бародаро подписаться кардагиё, подписчикои ма, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, аму пеши аму подписка кнопкаи подпискаро бинед, хеле колокольчикай, барое ки оповещение шумо да намерава, шумо ҳаматон бехабар мемонед, хиёл мекунед ки ман моҳош қати якта видео мебурам. А так ман ҳар рӯз боваресам, ҳама шумо хоҳиш мекунам ки аму колокольчика гирон кунед бародаро. Чи ҳама тенҷ мешавада, вовремя аввалин шуда тамошо мекунед ша. Ҳама каса хай дар панои худо боше, мошинои тенҷа ба навор мегирам, ҳам арзон, ҳам мисол иномарка, пиномарка. Ҳафтаи гузашта барф бориста буд, таги барф беруна сёмка кардем. Таги чия сёмка накардем, торикай гуфта. Нёш чия? Торпеда. Не, таги чизо навесора. И ҳафта насиб боша, ҳам навесора, ҳафто гарк нагор, ҳам ҳафто ша, ҳам навесора сёмка мекунем. Ҳам ич қироҷараби. Ҳам беруна, в общем, Некада подписаться фаромӯш накунед. Ба ҳамаи шумо ташаккур гуфтаниём. Саломат бошем бародаро. Ва табрикуш кинед. Барои 74,000 тақрибан. Воли 74,000 нашде. Шумо дар раҳмате бародаро, мо ба шумо ҳеҷ каем. Зинда бошед.